اوه بیا بالاتر بریم بیا تازه چی شده میزنی یا بود تلفن салом алайкум дӯстони азиз бародарои қадрдон дунё гузарон кори дунё гузарон албатта имрӯз як бародари қадрдони мо акаи меҳрубонамон аз байни мо рафт баҳроми ғафурӣ ман ҳамдардии хидма ҳамдардии ҳама бародарома ба хишу таборош ба пайвандошу ба акаву бародарош мерасонам ҳамдардии моро қабул кунед ва дар ғами бародари қадрдонамон баҳроми ғафурӣ шарик шуда апаи меҳрубонамон мунира ҳакимова ва пири кор буд стуми санъати мо буд ва як пири санъаткори мо бобои файз ва дигар бародарои мо буданд ки дар бари мо буданд шодрамон суроби сафарзод дигар бародарое ки ака дигароша рости гап ман наидам али суроби сафарзоду баҳроми ғафурию мунира ҳакимова бобои файз дигар бародарои мо буданд ки мо бигем ки шабу рӯз якҷо будем дар ҳар як тӯю маъракаҳо якҷо будем худованди бузург имрӯз дар худованди бузург инҳо лозим шуданд худованд ба назди худашон даъват карданд ҳар яки мо равона ҳастем дар он тараф албатта ман фикр мекунам ки ҳамавақт бо ёди худо бошему ҳар яки мову шумо ба мурдан ҳамавақт тайёр бошему омода бошем бозам дуо мекунам ки худованди бузург ҳамаи мову шуморо нигоҳбон бошад.